салом алейкум ҳамватанони азиз. барномаи худро бисанҷ қисми 12. тести якум. намуди меваи обносиҳо чӣ ном дорад? а вариант ғилофак, б вариант ғуҷуммева, с вариант норинҷак, д вариант донак. ҷавоби дуруст б вариант ғуҷуммева. тести дуюм. кадом намояндаи оилаи лӯбиёгиҳоро ба сифати хӯроки чорво истифода мебаранд? а вариант соя, б вариант глисиния, с вариант себарга, д вариант асалришқа. ҷавоби дуруст с вариант себарга. тести сеюм. сич намояндаи кадом оилаи растаниҳои пӯшидатухон ба ҳисоб меравад? а вариант замбақиҳо, б вариант авранҷиҳо, с вариант чатргулон, д вариант мураккабгулон. ҷавоби дуруст а вариант занбақиҳо. тести чорум. чанд фоизи ҷанини гандумро эндосперм ташкил медиҳад? а вариант 65%, б вариант 68%, с вариант 74%, д вариант 87%. ҷавоби дуруст с вариант яъне 74%. тести панҷум. давомнокии ҳаёти шолӣ чӣ қадар аст? а вариант эфемери, б вариант бисёрсола, с вариант яксола, д вариант дусола. ҷавоби дуруст с вариант яъне яксола аст. тести шаштум. қанди ангур чӣ ном дорад? а вариант сахароза, б вариант глюкоза, с вариант крахмал, д вариант целлюлёза. ҷавоби дуруст б вариант яъне глюкоза. тести ҳафтум. аз дон, сӯта ва пояи ҷуворимакка чӣ қадар маҳсулот тайёр карда мешавад? а вариант 100 намуд, б вариант 150 намуд, с вариант 200 намуд, д вариант 300 намуд. ҷавоби дуруст б вариант 150 маҳсулот. тести ҳаштум. ватани аслии помидор куҷо ба ҳисоб меравад? а вариант амрикои марказӣ, б вариант осиёи ҷанубӣ, с вариант афғонистон, д вариант амрикои ҷанубӣ. ҷавоби дуруст
Д вариант, яъне Амрикои Ҷанубӣ. Тести нӯҳум. Дар лундаи картошка чанд фоиз оҳар мавҷуд аст? А вариант 2,7%, Б вариант 20,7%, С вариант 30,7%, Д вариант 40,7%. ҷавоби дуруст Б вариант, яъне 20,7% оҳар мавҷуд аст дар таркиби картошка. Тести даҳум. 300 миллион сол пеш кадом растанӣ ба вуҷуд омадааст? А вариант ушнаҳо, Б вариант псилофитҳо, С вариант лучтухмон, Д вариант сарахшаклон. ҷавоби дуруст Д вариант сарахшаклон. ҳамватанони азиз, раҳмат барои ҳурмат ва эътибор. лайк ва подписасияро фаромӯш накунед.